бахшида ба рӯзи байналмилалии сайёҳӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ширкати сайёҳии Somon Travel бори дигар душанбе шаҳр аз бузургтарин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ DITE 2026 ва форуми байналмилалии ҳамгироии шаҳрҳо дар татбиқи имкониятҳои сайёҳии устувор мизбонӣ мекунад. 24-26 сентябр намояндагони аршад, роҳбарони воломақом, ширкатҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, ширкатҳои ҳавопаймоӣ, ҳунармандон, сармоягузорон ва шарикони рушд аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон дар қалби Душанбе дар як майдон ба ҳам меоянд. густариши ҳамкории байналмилалӣ, ҷалби сармоягузорӣ, татбиқи лоиҳаҳои муштарак, рушди шарикӣ миёни шаҳрҳо ва субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ аз мавзӯъҳои меҳварӣ ва матраҳшавандаи ин чорабинии сатҳи баланд хоҳад буд. DITE 2026 ба яке аз рӯйдодҳои муҳими тақвимии сайёҳии минтақа табдил ёфта, дар муаррифии шаҳри Душанбе ҳамчун маркази муосири сайёҳӣ, тавсеяи ҳамкории байналмилалӣ ва рушди иқтисоди сайёҳии Тоҷикистон саҳми назаррас мегузорад. ҳамчунин бори нахуст дар DITE 2026 роҳпаймоии сайёҳӣ баргузор мегардад, ки намояндагони ҳама субъектҳои хизматрасонии соҳая дастовардҳои худро муаррифӣ хоҳанд кард. вохӯриҳои битубӣ ва имзои санадҳои нави ҳамкорӣ, намоишгоҳи аксҳо оид ба имкониятҳои табиӣ, таърихиву фарҳангӣ, сайёҳӣ ва табобатию солимгардонии Тоҷикистон ва роҳандозии хатсайрҳои сайёҳӣ ба мавзеъҳои сайёҳии мамлакат аз ҷумлаи чорабиниҳои таркибии намоишгоҳи имсола хоҳанд буд. намоишгоҳ имконияти мусоид барои муаррифии иқтидори сайёҳӣ, рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ, ҷалби сармоя ва мубодилаи таҷрибаҳои пешқадам фароҳам меорад. 24-26 сентябр ҳама ба маркази намоишгоҳи байналмилалии Экспо Душанбе бо мо ҳамроҳ шавед ва дар муаррифии имкониятҳои нави сайёҳӣ ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ саҳм гузоред. намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии DITE макони муносиб барои дарёфти шарикони оянда ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон.